салом, хушомадед ба барномаи иттилоотии панорамаи ҳафта. Озарбойҷон ба шаҳрвандони 17 кишвар аз ҷумла ба Тоҷикистон иҷозати вуруд додааст. Дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон бо истинод аз сомонаи Девони вазирони ин ҷумҳурӣ хабар медиҳад. ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, ҳунарманди шинохтаи тоҷик ва сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон Алоиддин Абдуллоев дар синни 57 солагӣ аз олам даргузашт. Дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. раёсати маорифи суғд дар пайи афзоиши шумораи муҳоҷиршавии омӯзгорон бо ирсоли дархост аз вазири маориф ва илми Тоҷикистон ва раиси вилояти суғд хостааст имтиёзҳои барқу сӯзишворӣ додани қитъаи замин ба омӯзгоронро дигар бора эҳё кунад. Дар ин бора сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад. боз як сокини дигари вилояти суғд ба ташкили фермаи хукпарварӣ бидуни иҷоза ва ифлос кардани муҳити зист дар мавзеи рӯхаки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муттаҳам мешавад. Аз кори ин ферма мақомот ба тозагӣ хабар ёфта тафтишотро шурӯъ кардааст. Дар ин бора сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад. ҳимоятгари бошишгоҳи Порту ва мунтахаби Португалия Пепе мумкин аст ки барои мушт бардоштан ва зарба задан ба директори Спортинг дар бозии даври 22-юми чемпионати Португалия ба муддати тӯлонӣ аз футбол маҳрум карда шавад. Дар ин бора сомонаи Варзиш ТВ хабар медиҳад. ин буд барномаи иттилоотии панорамаи ҳафта. То барномаҳои навбатӣ хайр, шоду пирӯз бошед.